дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як қатор вазорату идораҳо таъиноти кадрӣ ба амал оварданд. ба Тоҷикистон 3 адад дастгоҳи рентгении портативӣ барои гирифтани аксҳо дар шароити кӯҳсор дастрас гардид. Вазорат гуфт, дар 10 рӯз чанд фисади нақшаи даъват иҷро шуд. мулоқоти раиси вилояти Суғд бо намояндаи минтақавии ЮНЕСКО Криста Пиккат, боздиди соҳибкорони Русия ва Фаронса аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва саноатӣ. Баҳодур Усмонов дар мусобиқаи байналмилалии бокс дар Финляндия соҳиби медали тилло шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар вазоратҳои маориф ва илм, молия, агентии назорат дар соҳаи маориф ва илмӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, агентиҳои хоҷагии ҷангал, беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардиданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. ҳамин тариқ бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Субҳонзода Икром Субҳон аз вазифаи директори агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озод гардида, бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон таъин гардид. Бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Абдуллозода Зиёдулло Назар муовини вазири маориф ва илм, Усмонзода Аюб Ислом ректори муассисаи давлатии таълими донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, Қурбониён Сарвар Собир муовини вазири молия ва Абдураҳмонзода Нигина Шӯҳрат директори агентии рушди бозори коғазҳои қиматнок ва ба қайдгирии махсусгардонидашудаи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шуданд. зимни суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба фаъолияти босамари вазорати маориф ва илм дар самти баланд бардоштани сифати таълим, тарбияи мутахассисони ҷавон, бартараф намудани камбудиҳо ҷиҳати норасоии кадрҳои соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи мамлакат дастуру супоришҳои мушаххас доданд. пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кадрҳои навтаъиншуда таъкид карданд, ки бо дасту дили нияти пок ба ватан ва миллат хизмат намоянд, дар раванди созандагию бунёдкорӣ бо меҳнати садоқатмандонаву софдилонаи худ саҳми муносиб гузоранд ва вазифаҳои хизматии худро бо ҳисси баланди масъулият, содиқона ва поквиҷдонона иҷро намоянд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. барои гузарондани аксҳои рентгенӣ дар шароити кӯҳсори мамлакат 3 адад дастгоҳи рентгении портативӣ дастрас гардид, иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дастгоҳи муосир метавонад дар самти дарёфт ва табобати бемории сил нақши муҳим бозад. дастгоҳи мазкур аз ҷониби Оҷонсии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико оид ба рушди байналмилалӣ USAID ба муассисаи давлатии Маркази ҷумҳуриявии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сили Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуданд. зимни тақдими дастгоҳи мазкур муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии мамлакат Абдухолиқ Амирзода ба ҷониби USAID баҳри дастгирии соҳа хосатан дар самти ташхис ва пешгирии бемории сил дар мамлакат изҳори миннатдорӣ намуд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар 10 рӯзи аввали даъвати навазкарон ба хизмати ҳарбӣ 40% иҷро гардидааст. дар ин бора котиботи вазорати мудофиа хабар медиҳад. бинобар иттилои манбаъ давоми 4 соли охир дар байни вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вилояти мухтори Кӯҳисони Бадахшон иҷрои нақшаро дар қаламрави ин вилоят ба 100% баробар менамояд. гуфта мешавад, аз маҷмӯи умумии 25 шаҳру навоҳии вилояти Хатлон то ин дам ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳин, Носири Хусрав ва Фархор нақшаи даъватро ба итмом расонида иҷрои нақшаро дар қаламрави ин вилоят ба 40% баробар намуданд. дар шаҳру навоҳии вилояти Суғд дар давоми 10 рӯз 27%-ро ташкил медиҳад. ҳамчунин дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ нақша 40.3% иҷро шудааст. дар шаҳру ноҳияҳои Лағш, Нуробод, Рашт, Сангвор ва Тоҷикобод пурра аз анҷоми нақшаи ба онҳо пешбинишуда гузориш доданд. дар ҷараёни 10 рӯзи чорабиниҳои даъватӣ дар комиссариятҳои ҳарбии 4 навоҳии пойтахт бошад иҷрои нақша 42%-ро ташкил медиҳад. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо намояндаи минтақавии ЮНЕСКО дар Осиёи марказӣ хонум Криста Пиккат мулоқот кард.
раиси вилоят аснои мулоқот ба нақши ЮНЕСКО дар ҳифзу нигоҳдошти ёдгориҳои таърихӣ, рушди илму маориф, тиббу фарҳанг баҳои баланд дода, аз ҳамкориҳои судманд бо ин ниҳоди байналмилалӣ изҳори қаноатмандӣ намуд. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд иттилоъ медиҳад. гурӯҳи соҳибкорон аз Федератсияи Русия ва Ҷумҳурии Фаронса аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва саноатӣ, ки дар боғи миллии ваҳдат ташкил карда шуд, боздид намуданд. зимни муаррифии маҳсулоти дар вилоят истеҳсолшаванда маълумот дода шуд, ки дар вилояти суғд беш аз 700 корхонаи саноатӣ фаъолият дошта, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ сол ба сол зиёд шуда истодааст. аз ҷумла дар 3 моҳи соли равон ба маблағи 5,4 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол гардид. бархе номгӯи маҳсулоти истеҳсолшаванда аз ҷумла нӯшокиҳои гуногун, шириниҳо ва хушкмеваву афшураи он ба хориҷи мамлакат содирот карда шудааст. дар соҳаи кишоварзӣ низ дастовардҳо назаррас буда, маҳсулоти хоҷагии қишлоқ ба монанди мева, пиёзу сабзавот ба кишварҳои минтақа содирот карда мешавад. меҳмонон бо намунаҳои маҳсулоти истеҳсоли Тоҷикистон шинос гардида, барои роҳандозии ҳамкориҳо ва харидории маҳсулот омодагӣ баён намуданд. дар ин бора хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд хабар медиҳад. Баҳодур Усмонов, муштзани шинохтаи кишвар, дар 40-мин мусобиқаи байналмилалии бокс дар Финляндия ба хотири мағлуб кардани Гуннар Барлунд, ки бо тахаллуси гибби маъруф аст, сазовори медали тилло шуд. дар ин бора Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон гузориш медиҳад. ба иттилои манбаъ, ин мусобиқа дар шаҳри Ҳелсинки бо иштироки беш аз 100 варзишгар аз кишварҳои Финляндия, Норвегия, Шветсия, Эстония, Олмон, Уэльс, Шотландия, Тоҷикистон, Қазоқистон, Арманистон, Венгрия, Фаронса, Булғористон ва Украина баргузор шуд. Баҳодур Усмонов дар вазни тарҳ 63 килограмм муҳорибаро аз чорякфинал оғоз карда, бар намояндаи Арманистон Ҳамлет Нацаканян бо ҳисоби 5-0 ғалаба кард. дар нимфинал ҳарифаш аз Венгрия Ричард Ковачро бо ҳисоби 3-2 мағлуб намуд. дар даври финалӣ Баҳодур бар варзишгари Шотландия Риси Лунч бо ҳисоби 4-1 пирӯз гардида медали тиллоро ба даст овард. маврид ба зикр аст, ки мусобиқаи гибби боксинг Таурнамент 2022 аз соли 1982 инҷониб баргузор мегардад. сомиёни азиз, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. қабл аз фарҷоми барнома шуморо бо вазъи обу ҳаво ва қурби расмии азор нисбат ба сомонӣ барои имрӯз санаи 12 апрели соли 2022 шинос мекунам. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии азор нисбат ба сомониро барои имрӯз чунин муайян кардааст. 1 доллари амрикоӣ баробар аст ба 12 сомонию 50 дирам. 1 евро бошад баробар аст ба 13 сомонию 63 дирам. 100 рубли русӣ баробар аст ба 15 сомонию 85 дирам. мувофиқи иттилои обу ҳаво санҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакент офтобӣ пешгӯӣ карда шуда, ҳарорати ҳаво аз 14 то 23 дараҷа гарм мешавад. ин буд барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои навбатӣ тансияту хонабод бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар. аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.